ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем дӯстон. Хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе дар деҳаи Меҳробод гуфтагӣ аст. соҳибшон номи пешинаш Қурбон Шаҳид. 6 сотиқ замина бардорон ки 4 дар хона кардагӣ аст ки обсвет дорад, ошхона, баня, дегдохона, полни худ, фундаментҳо ва деволош полни худ бо ғишти пухта бардошта шудааст. Хоб ин хона даже маҳсулоташам ҳаст ки метавонед ки далша кунед. 250 дона сифатҳои баланди шифр мега дорад. 3000 дона дига бо ғишти пухта зиёдтиш кати ваям запас аст. бо апаловка, бо якам аз қум, якам аз дига санга дорад. хоб дӯстон, гидаш маҳкам аст ки обсвечам аст мега срочно мефурӯшем бо нархи 140 000 сомонӣ. боз арзон ва муомила мешавад ки хона коробка аст, не ки сохтмонош ҳаст. 250 дона шифрҳои сифати баланд, 3000 дона ғишти пухта, якам аз қум, якам аз санг ҳаст. рақамошон аст, кор мекунам, марҳамат тамос гирен, бештар маълумотша гирен. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахт, дар 103 микрорайонда қарор дорад. Якхонага квартира аст, дар 4 ошёна қарор дорад. 29 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз отделни ҳаст. дар пеши квартира мега садиқ мактаб ҳаст. откритие лестница, ремонти хона средний. срочно мега мефурӯшем бо нархи 230 000 сомонӣ. боз арзон ва муомила мешавад. якхонага 4 ошона, 29 квадрати метр. ба кардоми шумо бардорон ки маъқул бошад, марҳамат, метавонед ки тамос гирен, бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гиред дар 103 микрорайони шаҳри Душанбе. аз шумо хоҳишам ин ки лайки бепула монед ва имконият бошад навори моро дар ватсапи мотон подлиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои чорякорон гуфтагӣ аст. соҳибшон 6 сотиқ бардорон замине ки як дар хона мега дохтагӣ астем ки хона коробка аст бо калидораш. намедонам дар сурат ин хона нест, не ки мегад якта стройка, як хона ҳаст. дар инҷа обсвет мега дорад, мегад замин мегад мефурӯшем гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. 6 сотиқ замина бардор бо нархи 100 000 сомонӣ. боз савдо ҳам дорад, мегад биен замина аз пеш бинен. инҷа ҳамаи содаш нест, боз яъне ки ҷои риждиам дошта. хоб ба кардоми то ки маъқул аст, ҳам хеле замин аз территорияи чорякорон, марҳамат, хай рақамошон мондагӣ аст. метавонед маълумотҳои бештарша гирен. шумо магарам хали замини фурӯшӣ, хона, квартира, мошин, мағоза чизе ки дошта бошед барои реклама, марҳамат, сурат ва маълумотша роӣ кунем, мо эълонда мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ аст. кӯчаи Каратогинскиам. хел маълумот аст ки хонаи дуошёна. обши маҳсулоти заминашон 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки средний ремонт дорад, барои зиндагӣ 100% мешавад. кадоме мехарам мега хонаро бо чизи чораша мефурӯшем. вариантҳои алишиам дорад ба мошин. хоб бардорон обсвет мега дорад, кухни, баня, дегдохона, не ки обуш мегад суатаки, яъне ки суатаки метиҳа мега ва бо мекушанд обша ҳам хелбда. дар дуни хона мегад кондитсионер, термис ҳаст. хоб обуш суатаки намеха камбудия мега хай кадоме маъқул бошад, фурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ. арзонам мекунем мега вариантҳои алиши, мошина мегад қабул мекунем. хоб бисёр бад гардам ба кадоми шумо ки маъқул бошад, марҳамат, рақамошон мондагӣ аст. тамос гирен, бештар маълумотҳои пураша аз соҳибашон пурсед. фақат чо кунед дӯстони азиз ки хоҳиш аз шумо шуд ки лайка фаромӯш накунед, имконият бошад навори моро силкаша ватсапи мотонда подлиса кунед.
замини фурӯшии назди ҳавлигии саҳббарадорон қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар ҷамоати даҳана гуфтага аст пеши заводи сол яъне ки намака амихел мешавад амихел маълумот ай 7 сотиқ замин бардорон ки документош 100% мегӯяд сертификат дорад фундаментош ва гирчам уже маҳкам ҳаста ки обсве дорад мегӯяд қоидави ҳуҷҷат ҳамаш яъне ки 100% ай ай роҳи асфалт роҳи калон мегӯяд 100 метр мегӯяд дарун аст ай фурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомонӣ бо савдо ҳам дорад ба кадом бардоне ки аз территорияи ёбон ҳаме хеле замин ки лозим бошад маърамат метавонед ки маълумотҳои бештарша аз соҳибашон гирен шумо агар ҳам хели заминҳои фурӯшӣ рекламада дошта бошед роҳӣ кунед ҳаме хел эълон рекламада мегузорем хонаи фурӯшии заминӣ аз саҳббарадорон хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ хонаи дуошона қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи гурхӯрда гуфтага аст соҳибшон 8 сотиқ замина бардорон ки 5 дар хона кардагия ки хона мегӯяд ремонт дорад ошхона баня кухнӣ калидо дар дурунаш хонаи дуошона обшим дурунои хона хай суратош неста инаша худатон бо қатишон тамос мегиред фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ бозам савдо муомила дорад ва вариантҳои алишам ҳаст бо квартира мегӯяд алишам мекунем кадоми сумкати мегирад мега арзон мекунем шаҳри ваҳдат деҳаи гурхӯрда 250,000 сомонӣ арзонтара мешавад маърамат рақамош шумодагаста тамос гирен пурра маълумотша худатон гирен замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аз саҳббарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни коргон гуфтага аст чимтепа пеши дачаҳо ами хеле маълумот аст поёни корвон чимтепа дачаҳода 5 сотиқ замине ки замини ҳамвора бардорон барои дача мекунен хона мекунен чӣ хеле ки ба шумо маъқул бошад фурӯхта мешавад бо нархи 190,000 сомонӣ замини обӣ аст яъне ки ҷои соза мега барои хона кардан 5 сотиқ замин 190,000 сомонӣ боз мегӯяд арзона мекунем як дуна сурат дошта кадомитон ҳаме хеле замин ки мехарен рақамошон мондага бисёр бародарон хоҳиш мекунанд ки аз тарафҳои душанбе 1 сотиқ 2 сотиқ монем бародарон 1 сотиқ 2 сотиқ наёфтем фақат 5 сотиқ ёфтем ина баҳри шумо омода кардем метавонед ки амира 2-3 нафарам харен ва тақсим карда гирен ё ки як касан агар хара арзонтар карда метиҳем мега срочна сум дар кора мега бо арзона мекунем маърамат хай тамос гирем пурра маълумотша гирем хонаи фурӯшии заминӣ аз саҳббарадорон бояд таҳдига хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғонтепа назди бозори ҳоҷишариф гуфтага аст соҳибшон 4 сотиқ замина бардорон 3 дар хона кардаги тайёра ки кухнӣ ҳаммом ҳастай термиксам дора мега оби гарми хунукшам ҳаста мега ва об пастияр мега қатъи свет ҷои суда мегад обуш қатъи светаш пастияни ҳаста хона ремонт дорад дарахтони навниҳол рӯи ҳавлишам бетон кардага аст хай хонаҳои барака яъне ки беҳтарин ҷуда ҳамаш қоидавӣ кардага аст хоб фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ арзон ва муомилашам мекунем мега биен аввал хонара аз пеш бинем мега акр маъқултон шава савдо мекунем мега соҳибшон ҳуҷҷат ҳамаш 100% маърамат дӯстоне ки бисёр аз территорияи шаҳри бохтар ҳами ҳоҷишариф ҳами хел хонаҳо сироғ кардан бардорен ин ҳамиқа пешниҳод ёфтем агар ки ба шумо маъқул бошад маърамат тамос гирен шумо ҳам дошта бошад ҳам хел хонаи фурӯшӣ аз ҷое ки набошад сурат маълумот ва маълумоти қатъи чишаро роя кунем мо инам хел фурӯшда мегузорем квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои жилмастиф гуфтага аст соҳибшон духонага квартира аст барадон дар сеюм ошона қарор дорад 36 квадрати метр обсве дорад ошхона баня кухнӣ дорад хоб ва ҳоҷатхона мега қатъи ҳамом мегад вана якҷоя мега соҳибшон дуруни хонада мегад ҳамин чизи чораша метр мега термис хоб шфанер кухни гарнитур ҳамин чора қатъиш метр мега соҳибшон пеши бозор мактаб садик мега ҳамаш наздик аст мегад дуруни хона атаплени пайваст дорад ҳамин хел ҳамаш қоидавия бародарон ки духонага сеюм ошона доми кирпичина бародарон хоб фурӯхта мешавад бо нархи 265,000 сомонӣ боз арзон муомила мекунем мега хай ремонти хонара бинем бародарон чӣ хеле бахтон агар ки маъқул бошад метавонед ки бо тамос гирен кадоме ки харидори аниқа мега бо арзон мекунем ки вариантҳои алишӣ умуман надорам мега илтимос карда ки беҳуда вариантҳои алишӣ нагӯям мега соҳибшон ба кадоме то ки маъқул аст маърамат тамос гирен аз шумо хоҳиш ки лайки моро гузароен ва силикаи навори моро дар васаби мотон падилса кунед
боз аст бародарон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри бухта территорияи шаҳри бухта ки бисёр хоҳиш карданд дар совхози шӯъбаи сеюмда қарорпеши донишгоҳи энерготехникӣ гуфтагӣ аст бародарон аз светофори чораҳаи наи калон рай Душанбе мегад хело наздик мегад ҷои беҳтаринае пеши донишгоҳ бародарон 5 сотиқ замин мега 3 дар хона андохтага та калидор бания кухни хона коробка бародарон чӣ хел ки мебинен ҳамин хел коробка ҳастае фурӯхта мешавад бо нархи 185,000 сомонӣ боз арзон муомила мекунем гирдаш маҳкам об света фақат об ҳаста мегад свечахтон мегзаронен яъне ки хай кор дорад и парашда бо хонаи баррак ва кухни банияшам рехтагӣ ҳастае вариантҳои алишам ҳаста ягон духонага аз шаҳри қурғонтепа боша мегад алишам мекунем болоиш маслиҳат мекунем кадом и хонара мега мехара арзонтар кадам метиҳем марамат рақамош мондагӣ тамос гирем квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст соҳибшон наздикии ҳамин мағозаи Сиёма мега соҳибшон якхонага квартира аст бародарон дар сеюм ошёна қарор дорад 30 квадрати метре ки доми 4 ошёнаи дар сеюмаш қарор дорад об свет ошхона бания кухни дорад дар пеши хона мегад мактабам наздик аст магазин ва камтар 150 метр ус мегад супермаркет мега ҳастае садди коллеҷи тиббӣ ҳамаи шо мега дар пеши квартира ҳастае фақат мегам ванаш мега камтар мегад ремонт талаба мега дигар ҳамаҷош 100% ремонт дорад ҳамин ҷои ванаша камтар мегад ремонт кардан кунед дудта мегад супермаркет дар наздикии квартира ҳастае хоб фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ боз арзон муомила мекунем мега дар назди квартира биен аввал аз пеш бинем мега соҳибшон хоб бародарон марамат рақамошон мондагӣ тамос гирем бештар маълумотша гирем хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад инашам дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст дар чортуд озодӣ ҳамин хел маълумот аст намедонам хай ҷоша ки шумо нафаҳмед метавонед ки тамос гирифта фаҳмед хонаи дуошунаи бародарон ки 3 сотиқ масоҳат дорад 6 дар хона кардагӣ тавра ки якта калидор бания кухни дорад рӯи ҳавлиш полни ход плитка ҳамин хел буручатка чиндагӣ ҳаст бародарон хона беҳтарин ремонтош хуб аст хело калон аст агар заминшам майда бошад ки хонаи дуошунаи 6 дар хона дорад фурӯхта мешавад бо нархи 370,000 сомонӣ савдо муомилаш мегад дар назди хона кадом маълумотша мега агар нафаҳмида мега занг зана мега ма худум фаҳмонда метавонам мега ҳамаи шароитош муайян аст термиз кондитсионер ҳамаш қоидавӣ бо нархи 370,000 сомонӣ об свет мега пастияни ҳастае хоб баъдро рақамошона мондагӣ аст марамат тамос гирем пурра маълумотша ба шумо мефаҳмонанд шумо агарам хали хонаҳои фурӯшии заминӣ квартира замини холии мошин мағоза техника гоҳ мол чизе ки дошта бошем барои реклама фурӯш метавонем ки сурат ва маълумотша роя кунем мо инам хел фурӯшда рекламада мегузорем ин буд 12 хонаи фурӯшии мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо